санаи 12 июли соли ҷорӣ дар донишгоҳи миллии тоҷикистон бо иштироки раёсати донишгоҳ ва рӯзноманигорони васоити ахбори омма нишасти матбуотӣ баргузор гардид. зимни натиҷагирии фаъолияти 6 моҳаи донишгоҳ хушвақтзода қобилҷон, ректори донишгоҳ аз бурдубох ва фаъолияти пурсамари он давоми нимсолаи аввал ба рӯзноманигорон ҳисобот пешниҳод намуд. гуфта шуд, ки дар рейтинги муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки моҳи апрели соли ҷорӣ аз ҷониби агентии давлатии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи 36 нишондиҳандаи таълимию илмӣ роҳандозӣ гардид, донишгоҳ дар байни 31 муассисаи таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ бо гирифтани 182 хол сазовори ҷойи якум гашт, ки дастоварди назарраси раёсати донишгоҳ дар давраи ҳисоботӣ мебошад. зикр гардид, ки қисми тарбиявии донишгоҳ дар нимсолаи аввал ҷиҳати ташкил ва баргузории чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ саҳми назаррас гузоштааст. донишҷӯёни донишгоҳ дар озмуни ҷумҳуриявии корҳои илмии таҳқиқотӣ, донишҷӯ ва пешрафти илмию техникӣ бо гирифтани 16 ҷой, 5 ҷойи аввал, 3 ҷойи дуюм, 8 ҷойи сеюм ва 1 ҷойи ифтихорӣ ғолиб гашта, донишгоҳи миллӣ дар байни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори ҷойи аввал гардид. ҳамчунин қайд гардид, ки дар 6 моҳи соли 2021 аз ҷониби устодону кормандони донишгоҳ 3 нахуст патент гирифта шуд, ки ин аз фаъолияти пурсамари раёсати донишгоҳ далолат медиҳад.